Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии Пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. Бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, аз ҳисоби намояндагони мақомоти давлатӣ, Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои дахлдор гурӯҳҳои корӣ ҷиҳати истифодаи оқилонаи обу замин, ҷамъоварии ҳосил, захираи маводи хӯрока, таҷлили 25-умин солгарди Рӯзи ваҳдати миллӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 30-умин солгарди иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагӣ ба 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоату деҳот мулоқоту суҳбатҳо доир намуданд. Ҳоло силсила гузоришҳои хабарнигорони мо манзуратон мегардад. Тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшачорабиниҳои Кумитаи иҷроии вилоятии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон суҳбату мулоқотҳо дар шаҳри Панҷакент оғоз ёфт. Мақсад аз ташкили гурӯҳи кории ин истифодаи босамари замин, ба роҳ мондани кишти такрорӣ, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила бештар намудани амнияти озуқаворӣ буда, мулоқоти нахустин дар ҷамоати деҳоти Чинор он бо суханронии Мурод Шукурзода, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шурӯъ шуда, бо роҳбарии муовини раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Бахтиёр Исматҷонов ва сармутахассиси бахши вилоятии агентии Тоҷикстандарт Эркин Музаффаров ва иштироки сокинон баргузор гардид. Зимни суҳбат қайд гардид, ки таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат ба шумор рафта, дар рушди ҳадафи чоруми миллӣ, саноати кунунӣ бо суръати кишвар нақши калидӣ мебозад. Истифодаи босамари замин, ба роҳ мондани парвариши дурусти зироат, гирифтани кишти такрорӣ аз як замин, бештар намудани истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ дар хоҷагии деҳқонӣ ва заминҳои наздиҳавлигӣ барои пешрафти мамлакат мебошад. Бахтиёр Исматҷонов, муовини раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, зимни суҳбат аз ташрифи сарвари давлат ба шаҳри Панҷакент ёдрас шуда, қайд намуд, ки дар доираи ин сафар зиёд иншоотҳо мавриди истифода қарор дода шуда, бунёди боғу токзорҳо баҳри пешрафт ва таъмини бозор бо маҳсулотҳои ватанӣ иқдоми шоистае буд. Аз ин рӯ моро мебояд, ки ҳама якдилона баҳри шукуфоии кишвар талош намоем. Сармутахассиси бахши вилоятии агентии Тоҷикстандарт низ сухан намуда, дар фарҷом аз сокинон доир ба заминҳои кишоварзӣ ва маҳсулоти хоҷагии деҳқонӣ саволҳо пурсида, баҳри пешбурди кор маслиҳатҳои судманд дода шуд. Пас аз мулоқот дар ҷамоати деҳоти Чинор меҳмонон аз хоҷагиҳои деҳқонии ин ҷамоат парвариши картошка ва дигар маҳсулотҳои полизиву захираи аҳолӣ барои зимистон дида намуда, ба он баҳои баланд доданд. Munavvarov Sayfullo, sardori Biloliddin jamoati va Chinor budam raisman. Ham mana kartoshka kordim dasturdik. Дуюм hosil bu mana jo'xori kordim. Дуюм hosil bu ina kalam mekunim va jo'xori дон мегирем, 2 тонна, 3 тонна. Biz siz zamin dasturdi kartoshka, lobiya koridем, дар ҷума, ду ҷояк редиска koridем, piyoz dije, no'xat koridем. Худомон ба панҷта писар дорем, ҳамамо мерасад ҳама чиза. Мулоқоти баъдӣ бошад дар ҷамоати деҳоти Саразм бо иштироки сокинон, фаъолон ва сардорони хоҷагиҳои деҳқонии он баргузор гардида, масъулин барои дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои президенти кишвар бо сокинон суҳбат гузарониданд. Дар ҷамоати зикр гардида деҳқонон ҳар ваҷаб қитъаи заминро самаранок истифода намуда, дар як вақт аз як замин ду ҳосил ба даст меоранд. Дар идома гурӯҳи корӣ бо омода намудани захираи зимистон аз меваву сабзавотҳои деҳқонӣ ошно гардида, қайд намуданд, ки бояд баҳри боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани кор дар замин чораҳои бештар дида шавад. Чунин мулоқоту вохӯриҳо дар дигар ҷамоату деҳоти шаҳри Панҷакент идома дошт. Дар гузоришҳои баъдӣ аз рафти он ба шумо маълумоти муфассал хоҳем дод. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шоҳусайн Солиҳов. Дар асоси дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ин навбат гурӯҳи тарғиботии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент бо сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан мулоқот карданд. Аъзоёни гурӯҳи корӣ дар ҳайати муовини раиси Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Бахтиёр Исмаҷонов, сармутахассиси бахши вилоятии агентии Тоҷикстандарт Эркин Музаффаров, раиси Комиҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, узви Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода, муовини аввали раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадсодир Сафарзода бобати истифодаи самараноки обу замин, кишти такрорӣ, захираи маҳсулоти хӯрокворӣ, сифати консерваҳо, маҳсулоти дар хона тайёр мекардашуда, пешгирии хавфи онҳо ба саломатӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 25-умин солгарди Рӯзи Ваҳдати миллӣ, 30-солагии иҷлосии Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 31-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ибрози андеша карданд. Баъд аз мулоқоти судманд яке аз сокинони деҳа изҳор намуд, ки воқеан имсол ҳар як шаҳрванд дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳрро сармашқи кори худ дониста, аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода мебаранд ва ҷиҳати истифодаи оқилонаи обу замин кӯшиш намуда, дучанд меҳнат мекунанд. Баҳри татбиқи дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷиҳати истифодабарии босамари замин, ба роҳ мондани кишти такрорӣ, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва ба ин васила таъмин намудани амнияти озуқаворӣ мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳҳои корӣ бо сокинон ҷараён дорад. Дар асоси нақшаи таҳрезишудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва нақшаи кории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент гурӯҳҳои корӣ ба ҷамоатҳои деҳот сафарбар шудаанд. Ин навбат гурӯҳи корӣ таҳти роҳбарии мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Алишер Мутрибов, сармутахассиси шӯъбаи шаҳодатномадиҳии хизматрасонии Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар вилояти Суғд Эркин Музаффаров ва аъзоёни гурӯҳи корӣ, устоди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Ғаффорзода Мисроб ва намояндаи Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент бо сокинони ҷамоати деҳоти Косатарош мулоқот анҷом доданд. Мулоқотро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Алишер Мутрибов оғоз бахшида, қайд намуд, ки дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои муаззами миллат ва роҳнамоиҳои раиси вилояти Суғд ҷиҳати роҳандозии корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар самти мақсаднок ба роҳ мондани соҳаи кишоварзӣ ва дар ин замина фароҳам овардани шароит ҷиҳати хушсифат ҷамъоварӣ кардани ҳосил ва захира кардани маводи хӯрокворӣ мебошад. Дар идомаи мулоқот намояндаи Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар вилояти Суғд Эркин Музаффаров ва устоди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сухан намуда, зикр намуданд, ки зимни ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои муаззами миллат ба масъалаи захира намудани маводи хӯрокворӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. Истифодаи босамари замин, ба роҳ мондани парвариши дурусти зироат, афзун намудани кишти такрорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дар заминҳои наздиҳавлигӣ барои пешрафти мамлакат замина мегузорад. Дар навбати худ иштирокчиёни мулоқот барои баргузории чунин вохӯриҳо ба аъзои гурӯҳи корӣ изҳори миннатдорӣ баён намуда, иброз намуданд, ки мо кишоварзон супоришҳои ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ қарор дода, кӯшиш менамоем дар таъмини аҳолӣ бо маводи озуқаворӣ саҳм гузошта бошем. Мулоқотро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Алишер Мутрибов ҷамъбаст намуда, сокинони ҷамоати деҳоти Косатарошро аз номи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо фарорасии 25-умин солгарди Рӯзи Ваҳдати миллӣ табрик намуд. Мулоқоти гурӯҳи корӣ дар ҷамоати деҳоти Моғиён бо иштироки сокинон ва намояндагони ҷамоати деҳоти Фароб ва Шинг баргузор гардид. Дар мулоқот аъзои гурӯҳи корӣ иброз доштанд, ки коҳиш ёфтани воридоти маҳсулоти ғизоӣ, боло рафтани нархи орду равған ва дигар маҳсулотро, ки таъсири вазъи муташанниҷи сиёсии минтақа ва ҷаҳон мебошад, танҳо ба василаи истифодаи босамари замин, ба роҳ мондани парвариши дурусти зироат, зиёд кардани истеҳсоли маҳсулоти ғизоӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ Деҳқонӣ ва заминҳои назди ҳавлигӣ ҷуброн кардан мумкин аст. Бояд ҳар як ваҷаб замин самаранок истифода бурда шавад. Дар хотимаи мулоқот намояндаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр Алишер Мутрибов сокинони ҷамоатҳои деҳоти Моғиён, Шинг ва Фаробро ба муносибати 25-умин солгарди Рӯзи Ваҳдати Миллӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент табрик намуда, изҳор дошт, ки ваҳдат ҳастию озодии инсон, пар задани кабӯтарони сулҳ дар осмони софу беғубор ва хандаҳои беғаши тифлон ба ҳисоб меравад ва ҳар яке мо бояд бо шукргузорӣ аз давлати орому обод саҳми хешро дар пешрафти Тоҷикистони азиз гузошта бошем. Гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов. Идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. Дар асоси қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва супоришҳои бевоситаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд муассисаҳои таълимӣ бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ таъмин карда шаванд. Бо мақсади иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 январи соли 2022 таҳти рақами 1 ҷиҳати таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либоси мактабии истеҳсоли ватанӣ дар соли 2022 аз тарафи маъмурияти Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои маорифи шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ, Кӯҳистони Мастчоҳ ва коргоҳҳои дӯзандагии минтақа тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. Аз рӯи иттилои сардори Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент Умедҷон Ҳабибзода ба мудирони шӯъбаҳои маорифи шаҳрҳои Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ ва Кӯҳистони Мастчоҳ мактубҳои расмӣ ирсол гардида, ҳамзамон масъалаи истеҳсоли либосҳои мактабӣ дар ҳамаи коргоҳҳои дӯзандагии минтақа, аз ҷумла коргоҳи дӯзандагии Маҳсул, коргоҳи дӯзандагии Маърифатпарвари назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, коргоҳи дӯзандагии корхонаи фаръии шахтаи Фон Яғноб таҳти назорат қарор дода, пайваста мутахассисони марказ бо роҳбарият ва чеварони он ҷиҳати таъмини либосҳои мактабии хушсифат ва ба талаботи стандартҳо ҷавобгӯй мулоқоту суҳбатҳоро идома мебахшанд. Мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Шарофат Баротова зимни суҳбат дар бораи шумораи хонандагон, талабот ба либоси мактабӣ истеҳсоли маҳаллӣ дар соли 2022 ва ҳамкорӣ бо коргоҳҳои дӯзандагӣ зимни суҳбат ба мо чунин иттилоъ дод. 136 муассисаи таълимӣ дар Панҷакент фаъолият мекунанд. 102 муассисаи таълимӣ бо корхонаи дӯзандагӣ ҶДМ Масъул, боқимонда бо корхонаи дӯзандагӣ Маърифатпарвар шартнома баста шудааст. Соли 2016 то ин ҷониб бо корхонаи дӯзандагӣ ҶДМ Масъул мо бо тамоми муассисаҳо шартнома мебастем. 2 сол боз бо корхонаи дӯзандагӣ Маърифатпарвар низ якҷоя кору фаъолият карда истодем. Дар мо миннатдории худро ба ин корхонаи дӯзандагӣ Масъул мерасонем, ки ҳамасола хонандагонро бо либоси мактабӣ таъмин мекунад. Шартнома дар моҳи январ баста мешавад бо муассисаҳои таълимӣ, то ба имрӯз давом дорад. Ин корхона дар як рӯз ҳамагӣ 100-та либоси мактабӣ мебарорад. Локин вақте ки моҳи август мешавад, харидорон аз ҳама муассисаҳо мебиёнд. Муассисаҳое ки дар деҳот ҷойгир ҳастанд, дар деҳаҳои дурдаст, худи ҳамин корхона коргарои махсус дорад, бурда либоса ба падару модарон таъмин мекунад дар муассиса. Бо ҳамроҳии директори муассиса, роҳбарони синф ҳамаи падарону модаронро даъват мекунанд, дар он ҷо харидорӣ менамоянд либосҳои мактабиро. Мавриди зикр аст, ки дар коргоҳи дӯзандагии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Маҳсул аз рӯи шарҳи сарвари он Асадулло Иноятов айни замон 45 нафар чеварон ба духтани либосҳои мактабӣ машғул буда, ҳамарӯза бештар аз 100 маҷмӯъ либоси мактабӣ истеҳсол мешавад. Асадулло Иноятов ба мо иттилоъ дод, ки мо бо 102 муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент ҷиҳати таъмини либосҳои мактабӣ шартномаҳо ба имзо расонида, айни замон 7000 маҷмӯъ либосҳои мактабӣ дар анбори коргоҳи дӯзандагӣ омода шудааст ва то арафаи соли нави таҳсили 2022-2023 барои ҳамаи мактабҳо тибқи шартномаҳои ба имзо расида либосҳои мактабӣ омода карда мешавад. Либосҳои ино хеле босифат мепӯшад, чунки аз стандарт гузаштагӣ аст. Чӣ қадар либос дар кор барои ҳамин сол, либоси мактабӣ чӣ қадар дар кор, ки ино духта тайёр кунад шумо? 33 836 адад. Мо миннатдории худамро шахсан, миннатдории мудири шӯъбаи маорифро ба ҳамаи ҳамин корхонаи роҳбарош, дӯзандаҳо мерасонам, ки ино ҳамасола ба 55 нафар ятимони кул ройгон либосҳои мактабиро таъмин менамоянд. Миннатдории худро мерасонам. Дар коргоҳи дӯзандагӣ маърифатпарвари назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, тибқи иттилои сарвари он Моҳира Амонқулова, ин коргоҳ бо 33 муассисаҳои таълимӣ шартномаҳои ҳамкориро ба имзо расонида, айни замон 1200 маҷмӯъ либосҳои мактабӣ омода мебошад ва онҳо тасмим гирифтанд, ки то моҳи августи соли равон тибқи шартнома барои муассисаҳои таълимӣ аз рӯи шумораи талаботи хонандагон либосҳои мактабӣ омода намоянд. Мавриди зикр аст, ки аз рӯи супориши роҳбарияти Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт, риояи талаботи стандартҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, либоси мактабӣ таҳти назорат қарор гирифта, вобаста ба иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 январи соли 2022 назорат ба масъулияти сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонии марказ Нормаҳмадов Алишер Абдуллоевич вогузор шудааст. Зимни суҳбат Нормаҳмадов Алишер Абдуллоевич ба мо иттилоъ дод, ки аллакай мо бо шӯъбаҳои маорифи шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ, Кӯҳистони Мастчоҳ дар ин замина корҳои тарғиботӣ ва суҳбату мулоқотҳоро анҷом додем. Онҳо изҳор доштанд, ки то арафаи соли нави хониши 2022 ва 2023 барои таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либосҳои мактабӣ тадбирҳо андешида мешаванд, шартномаҳо бо коргоҳҳои дӯзандагӣ ба имзо расидааст ва ин нишондоди протоколӣ ҳатман иҷро хоҳад шуд. Идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. Аз рӯи иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз санаи 17 то 21 июни соли равон ҳавои номусоид пешгӯӣ карда мешавад. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Дар Тоҷикистон ҳавои боронии санаҳои 17-21 июн метавонад хатари омадани селро зиёд кунад. Тибқи маълумоти Агентии обуҳавошиносии мамлакат, аз санаи 17 то 21 июни соли ҷорӣ дар як қатор ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳии ҷумҳурӣ, ба истиснои қисми шарқии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, борон меборад. Ин борон метавонад сабаби омадани сел ва болоравии сатҳи оби рӯдхонаҳо шавад. Хатари лағзиши тарма, резиши санг низ зиёд аст. Тавре дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Амид Ховар иттилоъ доданд, дар робита ба ин кумита аз сокинон ва меҳмонони навоҳии кӯҳистон даъват мекунад, ки ҳангоми ҳаракат дар манотиқи кӯҳӣ дучанд эҳтиёткор бошанд, хусусан ҳангоми ҷамъоварии ҳезум, занбӯруғ ва дигар зироатҳо, ҳамчунин чорвочаронӣ, моҳигирӣ ба ин масъала диққати ҷиддӣ диҳанд. Дар ин рӯзҳо волидайн бояд ба кӯдакону наврасон бештар диққат дода, онҳоро беназорат нагузоранд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба хотири ҷилавгирӣ аз садамаҳо дар роҳҳо ба хусус Бахусус ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо аз ронандагони мошинҳои дорои сиёҳшиша даъват мекунад, ки ҳаракати шабонаро маҳдуд намоянд, ба ҳамаи қоидаҳои ҳаракати роҳ, махсусан меъёри суръат риоя кунанд. Ғайр аз ин, аз сокинон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки қабл аз оғози боронҳои пуршиддат ҷойбуру селроҳаҳоро тоза кунанд, то об маҷрои худро ба самти хонаву ҳавлиҳо ва киштзорон дигар накунад. Тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии «Пайғом» ба поён мерасад. Новобаста аз вазъи обу ҳаво, барои ҳар яки шумо тани сиҳатро хоҳонем. Хайр.